ассалому алейкум тамошобинони шабакаи иҷтимоӣ ва махсусан мухлисони канали Экоҳаёт. ҷараёни рафти бандубасткунии биогумусҳо ва ҷудокунии кирмаи калифорния дар ферми Хуҷанд Доҳмон рафта истодааст. яъне ки мани ҳамин биорактору мо 40 тонна аст. ҳозир бо тамоми кирму биогумусҳош якҷоя карда шудагӣ, ин тарафаш ба ин биорактор мо озуқа диҳӣ кардагӣ, кирмҳо аз ин биогумус ба озуқаи нав ҳаракат карда бо усули ҳаракаткунанда мегузаранд. мана ба биорактор мо эла карда бандубаст карда истодем. баъд унҷа ба озуқаи навро медиҳем, яъне ки вай тарафаш ба он сӯ мегузарад, ин тарафаш ба он сӯ мегузарад. агар шумо низ хоҳед ки аз пору ва пазмондҳои табиӣ як даромади хуб ва нурии табиӣ органикӣ истеҳсол карда заминҳои худро ҳосилнокиашро баланд бардошта маҳсулоти садфоизи табиӣ ба халқи азизи мо пешкаш карданӣ бошед, пас аз биогумусҳои мо ва аз кирмҳои калифорнии мо харидорӣ карда шумо низ мисли ин гуна натиҷаҳоро бинед чӣ хел аз як пору нурии табиӣ органикӣ истеҳсол шудааст. бинед биогумус ном дорад, яъне хоки сиёҳи серғизо. боқӣ саломату сарбаланд бошед.